Ассалому алайкум, тамошобино, подписчикои канали мо, хуш омаден ҳама каса ба канали мо. имрӯз камтарам як влогчай, ӯ қадарам бисёр нестай. Барам хоҳиш мекардам ки то охир тамошо кунед ва дастгирӣ кунед. мо хеле буд ки амиҷон кати мисол набудем, дар вақти набуданмон дадаш вай кадай велосипед гирифтаишона. ай омадагимон барам аминҷон ҳар рӯз мега велосипед рафтем, велосипед кунем берун. ҳозир пеши хона биромадем. инам хе стадион да як нағзае ки мисол раҳ да намебироянд, мошин нестай, одамоям нестай, нағз ба ҳазур ҳай мекунанд. баъданам хе площадка да кӯдакҳоро гардондем, чӣ кардему. ин авор ки моҳи августае, барам камтар ҳавои ҷада нағзае. ҳозир ай 2 сентябр мо да беҳад якбора хунук кардагиай. инам хел аминам детски площадкаҳои Россияро хеле ёд кадай. инам хел качели кадестай мара мега сахте лаку мега. инам хеле тамошобино тараф да боша ва ё бозӣ доранд. муҳаммаду дадашу афашкати. охе ина айда сахт дига намеша. Shit. тамошобино дар иҷа бошам. ма камтарам хел свеклаи ҷӯшондуму ам хел як салатча тайёр кардистам. ростиш наворам гирифтанӣ набудум, лекин амиҷон давида када омад, гуфт ая биё ма шуморо видео мекунам. гуфтам майли хай биё барам қа ози мара амиҷон видео сёмка кардистай. хел дина рафта будем, ай агарод мо нами свеклоя чиндем, свеклои свежеам хел ба маза. хостам камтар салати фоидаовар тайёр кунем. динашам карда будем, фақат дар уҷа ба ҷои фасол луби сурхак зелёни гарох андохта будем. дар иҷа боша ирӯз ба луби сурхак тайёр мекунему. баъд дасте зубчик чеснок майда кардам. баъд хел майонез кати заправит мекунем ша. инам хел дӯстони азиз, дар уҷа мебинед банкҳои салат маҳкам кардагим дина барои зимистон. хе кам мисол кам маҳкам кардам. ҳар сол бисёр мекардем, имсол ки набудам тобистонда хел нашуд. омадум чени метонистагим хе кам кардам. зверобой ба хеле салатҳои шакаробию компоту кам маҳкам кардам. дар иҷа боша аминҷон мега биёен мадатиен ма аралаш кунам, якҷоя кунам. хел ошкай гирифта якҷоя кадистай. хел дар бегонӣ боша камтар ният дорум оши бо биринҷи тоҷикистони ва равғани зағири тоҷикистон ош тайёр кунем. дӯстони азиз, раҳмат ки хай то охири навор ҳамроҳи мо буден, моро ҳамроҳӣ карден. раҳмат барои дастгириётон ва раҳмат мегӯм ки аз якум рӯз то ҳамин рӯза мора бо мо якҷоя будем да бигем. нам хел ай шумо миннатдорум хела. худо ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. худо ҳама вақт хусанд бошен. акун ай пештара дар ҳози влогомон камтар шудагиай, чунки вақтам нестай. рости гап бисёри вақт бисёр чӣ навор намекунам нози ай омадагим, барое ки имсол 3 талабаи мактабӣ вақт намешавад. тамоман бисёр ҳамин мактаб вақти зиёда мегирад. кори хонаву ҳамин кӯдако кати дарс тайёр кардану ҳамин мактабошон. бовар кунед ай ҳар кадомаш ҳамин хел ҳамин 3 мактабхон боша агар ай ҳар кадомаш
дар телефоном 6-7 группаи. Ам хел уже гуфти гапо ки сари одам тов мехӯрад. Постоянно ҳар рӯз информатсия омадан мегирад, ҳар рӯз. Хеле чӣ хе кунем, баъд илоҷ нестай. Маҷбурем ки ҳамаи ҳамун группаҳода ҷавоб диҳему, мисол вай бошем. Дӯстони азиз, дар инҷа боша ҳозир ман мактаб омадагиам. Мо дар як рӯз 3 маҷлис барои ки 3 талаба ва дар 1 соат. Барои ҳамқа якташда ман иштирок кардам, дуюмгишта духтарча маро кардагим, сеюмгишта натонистем рафта. Баъд гуфту муаллимаша ки хай чӣ гап бошад, чӣ навигарӣ бошад, ма дар группада нависен, барои ки ямхел мо наметонем одновременно 3 маҷлиса якбора иштирок карда. Намхеле гапҳо, дӯстони азиз. Раҳмат ки то охири навор ҳамроҳи мо будед. То наврҳои оянда дар паноҳи Худо бошед.